салом ҳамватанони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо намоиши криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ аст аз телевизиони Тоҷикистон. шарҳи муҳимтарин хабару ҷиноятҳоро ки дар ҳафтаи сипари гашта ба қайд гирифта шуданд бароятон пешкаш менамоем. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. боздошти роҳзан дар пойтахт. садамаҳои нақлиётии марговар дар шаҳри Панҷакен ва ноҳияи Ҷабор Расулов. милитсия чорводуздонро дастгир кард. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. даст ба ҷиноят задани бархе аз ҷавонони кишвар воқеан ҳам боиси нигарониву ташвиш аст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Сино як нафар ҷавони қаблан судшударо барои дар ду ҳолат даст доштан дар ҷинояти ғоратгарӣ боздошт намуданд. Сироҷиддин Шукуров ин ҷиноятро шарҳ медиҳад. мақсад аз дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб намудан пеш аз ҳама баҳри ислоҳ ва ба роҳи дуруст ҳидоят намудани нафарони ҷиноятпеша мебошад, вале баъзан нафароне ҳастанд ки дидаву дониста такрор ба такрор ҷиноят содир мекунанд ки ин ҷурми онҳоро дар назди қонун вазнинтар мегардонад. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Сино дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Салихов Азимҷон Сафарович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор деҳаи Хирманакро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ дастгир намуданд ки қаблан ду маротиба бо ҷурми ғоратгарӣ суд шудаву боз дар чандин ҳолати дигар даст ба роҳзанӣ задааст. чуноне зимни пешбурди корҳои тафтисотӣ муайян карда шуд номурда баҳри ба даст овардани маблағи муфт бо олоти оҳанин мусаллаҳ шуда шабона дар назди биноҳои истиқоматии шаҳри Душанбе шаҳрвандонро пайгирӣ намуда ҷиноятҳои роҳзаниро содир намудааст. аз ҷумла номбурда санаи 3 сентябри соли ҷорӣ ҳангоми дар маҳаллаи Зарафшони ноҳияи Сино қарор доштанаш ба шаҳрванд Маҳмад Шарифова Фазила соли таваллудаш 1981 ҳамла намуда ба воситаи олоти оҳанин ба қисмати сараш зарба задааст. аз ҳолати оҷизӣ ва беҳушии ӯ истифода бурда ба таври ошкоро телефони мобилӣ ва маблағи пули 900 сомонии ӯро тасарруф ва аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. бо содир намудани ин кирдораш дар маҷмӯъ 4850 сомонӣ ба ҷабрдида зарар расонидааст. Я удам намедонам ки буд надидам ай пушти сарам хел задам зад дига беҳуш шудам ман онҷа лави рақс фуромадам омадам яъни той кунем пеш бекан инҷа лай ки амит ба карта гирам бегирифтам гузаштам аллоҳ задамаш бадам зад мақсадам фақат ҳай телефон гирифтам гирифтам ки давидам. ҳамзамон гумонбаршаванда Салихов Азим санаи 13 ноябри соли ҷорӣ низ дар кӯчаи Садриддин айнии ноҳияи Шоҳмансур бо олоти оҳанин ба як нафар ҷавонзани 21-солаи сокини шаҳри Душанбе дарафтода аз дасташ як адад телефони мобили арзишаш 1500 сомониро аз они худ кардааст. ҷабрдида бошад ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта айни замон бистарӣ мебошад. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати номбурда бо моддаи 249 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне роҳзанӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон дар таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти шаҳрвандон ва таъмини волояти қонун сайми назар аст доранд. кормандони шуъбаи мазкур пайваста талош мекунанд ки пеши роҳи ҳамагуна ҷиноятҳо бахусус ҷиноятҳои дуздӣ гирифта шавад. гузориши навбатии мо аз боздошти ду нафар чорводузд нақл мекунад. дуздӣ амволи хилофи қонун ва нангин буда нафароне ки даст ба ин кирдори зишт заданд то охири умр бори гарони шармандагиву тамасхури ҷомеаро ба дӯш хоҳанд гирифт. аз ҳама таассуфовараш ин аст ки ин тоифа дар пайи рафтори зишташон аҳли оила ва наздиконашонро низ пеши мардум сархаму бадном мекунанд. ду нафар аз сокинони ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ки чанд муддат даст ба дуздии чорваҳои калони шохдори шаҳрвандон заданд ва бо ин кирдорашон ба ҷабрдидагон зарари ҷиддӣ расониданд, аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуданд. Наҷмуддинов Кароматулло соли таваллудаш 1996 қаблан бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шудаю адои ҷазо кардааст ва Салимов Ҳафизулло соли таваллудаш 1992 сокинони ҷамоати деҳоти Ҳаливарди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ мебошанд.
این دو نفر با مصلحت پیشکی شبانه وارد زمین‌های خواجگی دیخانی جماعت دهاتی هلیورد ناحیه مذکور گشته با طریق پنهانی از نبودن آدمان استفاده می‌نمایند و 3 سرچاروای کلان شهروندان را ربوده مبلغی به دست آوردهشان را در احتیاجات شخصیشان صرف کردند و ضرری رسانیدهشان به ساکنان 18,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. بیهوده نیست که میگویند باری کج به منزل نمی‌رسد و هر یک جنایت در پی جزا دارد. نسبت گمانبران در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه جلال‌الدین بلخی پرونده جنایتی با ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. رفت تحلیل ها نشان می‌دهد که یکی از سبب‌های رخ دادن صدمه‌های نقلیاتی و افزودن قانون ویرانکنی در راه‌های نقلیاتگر این از رعایت نکردن طلبات‌های قاعده حرکت در راه از جانب رانندگان میباشد. متوجه باشید به شرح 2 صدمه نقلیاتی مرگاور از شهر پنجکین و ناحیه جبار رسولov ولایت سوخت. суръатафзоӣ яке аз қоидавайронкунии дағали ҳаракат ба шумор рафта 66.6% садамаҳои нақлиётӣ бо ҷурми ин намуди қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шуданд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ваз 21099 рақами қайди давлатиаш 9524 со 02 нусратиллои фарҳод тайлонович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати шинги шаҳри панҷакен ҳангоми ҳаракат дар километри 7-уми роҳи нақлиётгарди суефиён шинг дар ҳудуди деҳаи чорбоғи шаҳри панҷакен аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ва муқобили самти ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи опел астра таҳти идории ронанда маҳмудов муфтоҳ асомидинович ки бо роҳи худ ҳаракат менамуд бармехӯрад. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ваз 21099 ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии шаҳри панҷакент ба ҳалокат мерасад. ё худ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи опел зефира рақами қайди давлатияи теҷи 5665 NN02 зоҳидов ҷӯрабек саминович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати ғӯлакандози ноҳии ҷаббор расулов ҳангоми ҳаракат дар километри 1-уми роҳи нақлиётгарди хуҷанд ҷаббор расулов аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада пиёдагард рустамов нӯмон ҷумабоевич соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ҷамоати меҳрободи ноҳии ҷаббор расулов ки бо канори чапи роҳ ҳаракат менамуд пахш намудааст. дар натиҷа рустамов нӯмон ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии ноҳии ҷаббор расулов ба ҳалокат расидааст. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. баҳри пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки чорабиниҳои профилактикии зидди сӯхториро дар корхонаҳо муассисаҳо боз ҳам бештар ба роҳ монанд. бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар асоси фармоиши вазорати корҳои дохилӣ бо рамзи муҳофиза марҳилаи 2 кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар тамоми маҳаллаҳои аҳолинишин ва манзилҳои истиқоматии шаҳру ноҳияҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро доир намуда истодаанд. ҳарчанд миёни аҳолӣ чунин корҳо доир карда шаванд ҳам лекин то ҳол ҳастанд нафароне ки дидаю дониста ба хатокориҳо роҳ медиҳанд ки чунин амали онҳо оқибатҳои нохушро дар пай дорад. дар фасли сармо ки истифодабарии нерӯи барқ яку якбора зиёд мегардад сарбориҳои иловагӣ дар трансформаторҳои барқӣ ба вуҷуд омада онҳо оташ мегиранд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки истифодаи барзиёди нерӯи барқ ва асбобу таҷҳизотҳои дар ҳолати садамавӣ будаю асбобҳои худсохти барқӣ инчунин беназорат гузоштани печҳои ангиштӣ аксар вақт ҳодисаҳои сӯхторро сабаб мегарданд. ҳамчунин яке аз сабабҳои дар вақти сӯхтор тез паҳн гардидани алангаи оташ дар манзилҳои истиқоматӣ ин аз тарафи шаҳрвандон дар вақти сохтмони бино риоя нашудани меъёру талаботҳои қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ва дар зери як бом ҷой доштани якчанд хонаҳои истиқоматӣ мебошад. бо мақсади пешгирии намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар асоси талаботномаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи муҳофиза марҳилаи 2 дар тамоми маҳаллаҳои аҳолинишин биноҳои истиқоматӣ чорабиниҳои профилактикӣ комплексӣ оиди пешгирии намудани ҳодисаҳои сӯхтор ташкил ва гузаронда истодаем.
мақсад аз гузаронидани чунин чорабиниҳо пешгирӣ намудани ҳар гуна ҳодисаҳои сӯхтор мебошад. дар фасли сармо ки муштариёни нерӯи барқ зиёд мегардад, аз ин лиҳоз чорабиниҳои профилактикӣ баҳри сарфаю сариштакории нерӯи барқ ва сари вақт пардохт намудани қувваи барқ чорабиниҳо доир намуда истодаем. мавриди зикр аст ки чунин чорабиниҳои пешгирикунандаи зидди сӯхторӣ аз тарафи кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар ҳамкорӣ бо масъулини ҷамоатҳои деҳот ва раисони шӯрои маҳаллаҳо дар ҷамоати деҳоти лоҳур, чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ дар сатҳи баланд ташкил ва гузаронида шуд. тибқи нақшаи чорабиниҳои тасдиқнамудаи вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо дигар вазорату идораҳои дахлдор, кормандони риёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ ҳафтаи сипаришуда дар литсеи касбии техникии ноҳияи Фархор чорабинии санҷишӣ доир намуданд. дар натиҷаи санҷиш як қатор камбудиҳо ошкор гардид. аз ҷумла муайян гардид ки дар ин муассисаи таълимӣ қоидаҳои беҳдошти ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ риоя нагардида, дар даромадгоҳи литсеи мазкур маълулҳои безараргардонӣ таъмин карда нашуданд. ҳамчунин бархе хонандагон бе лавозимоти хуниш, либосҳои ғайритавсиявӣ, мӯи сари дарозу бетартиб ва риши расида ба литсей ҳозир мешуданд. ҳолати дигари нигаронкунанда он аст ки омӯзгор дар вақти дарсӣ хонандагонро беназорат гузошта дар дарс ҳузур надорад. давомнокии хонандагон низ чандон хуб ба мушоҳида намерасад. дар синфхонае ки бояд 17 нафар иштирок намояд, ҳамагӣ 7 нафар иштирок дорад. қоидаҳои санитариву эпидемиологӣ дар ҳудуди литсеи касбии техникии ноҳия риоя нагардида, дар ошхонаи муассиса низ ҳолатҳои гигиенӣ риоя намегарданд. шоира Имродулло соли таваллудаш 2003 иstiqomatkунандаи вилояти Хатлон. Номбуда аз моҳи октябри соли равон бедарак аст. танҳо эҳтироми қонун ва низому тартибот метавонад кафили осоиштагии рӯзгори ҳар кадоми шумо бошад. хайр, шоду пирӯз бошед.